салом алейкум тамошобинони гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 29 март аст, соли 2021. ман ба шумо дарахти кивиро нишон медиҳам ки баъд аз хунук задани ҳамин сол гаштака бо барг карда истодааст. баргҳояш ин киви мебастаги дарахт худо хоҳад гулҳои дарунашро хунук назада бошад. мо ҳам аз худо хоҳонем ки ҳамин хунук назада бошад. мана инам болои чӯйловда ранги ангур месабзад. бисёр одамо мепурсанд ки киви чӣ хел мешавад. киви манам ки болои чӯйловда ранги ангур мебурориша, болои чӯйловда месабзад. мана қаватишда ангур шинондаги ман ангурам бар карда шудааст. ангури шоҳона мана ин кивиам бар карда шудааст. худо хоҳад гул ки кард ман ба шумо нишон медиҳам. мана инҷода дуюм дарахти киви, ман дар ҳавлиам ду дарахти киви додам. ана ин баргоша бинед, ина ман нав дидам. ин барга таги тунукада барф назада буд, хунук назада. дидед ана таги ҳаво минус ҳавои шуда буду, хунук назадаст. нав дидам ина дид ҳама хунук заду. ман инҷа дар таги тунука ба ҷо шудаги будааст, хунук назадааст. ин таҷриба карда мешавад ки дар ҳолати агар аз барф мемонеду болош барф назанад, яъне ки хунук намезада будааст. ани ноша хунук зад, ани майдачора бинед, ман ина биқинаша хунук зада, аз нав бо бар карда буромада шудааст. мана таг гошта. инаш ҳам ба монанди ангур болои чӯйлоб буроварда мондагӣ ҳастем. мана ин бисёр қим будааст решакунони ин киви. яна ман ҳозир даруни лимонхона мерам, парникда ман қаламча кардам. моҳи август охираш мебинем ки чӣ хел ҳамон қаламчаҳо нимаш хоқ шуда, нимаш аз нав сабз шуда истодааст. мана қаламчаҳакҳои киви, мана ино калон шуда рафта истодан. ман лекин ино як хосият дорам ки ҳамин моҳи май омада, гармӣ омаданда қоқ мешаванд. ҳанава вайша бинед, заминда хоб рафтааст, салқинида бисёр ҳушоракан гарм шуд, бисёр насриношон мегурезад. ин қаламчаҳош ҳамин хел, лекин дарахт реша ки гирифт, баъд дига гармию хунукӣ ҳеҷ наметарсад, дар берун мешинонед. инҳо худо мегӯям то моҳи мая ҳамаш қаламча гирад. баъд ман дар даруни сатил мегузораму баъд талабгорода пешниҳод мекунем. мана инҷа тахминан як 20 ҳаст. агар ин реша гирад, худо мегӯям ки реша гирад, барои ин ман ҳар ҳафта як маротиба ҳар намуд витаминҳои решакунанда аралаш карда ба инҳо об дода истодаам. мана инҷода бошад тарбуз шинондам дар доруни стаканчиков. анинашда чӯкаду бо мақсаде ки тарбузро дар чӯкаду пайванд кунем. ранги убайдулло раҷаб пуфакада тарбуз пайванд кардаги буд ку якта спектакл шуда. ҳамихе мекунем худо хоҳад. мо хай бо дар оянда бо ягон навори дига нишон медиҳам. ана бо як чиз дигам нишон диҳам, шумо тамошо кунед. мана ангурҳои кишмишҳои амрикоӣ чӣ хел калон шуда рафтан. ин даруни парник барои ва ин қадар баланд шуда рафтан. ҳатто мана инашам бастааст. мана хуша дорад, бинед хуша. хай худо хоҳад бо чизи шудагиша нишон медиҳем. инҷода лимонро пайванд кардам, мандарин пайванд кардам. мана лимонҳои дохили сатили ман ҳамаш гул кардааст. ҳамаш гул карсуден. дарахти мандарин инашам гул карда истодааст. ана дарунаш пури гул аст, ҳамаш гул аст. чӣ нишон диҳам дар шумо? картошкае ки мо дар даруни сатил шинондем 4 дона буд. аз ҳамин 4 дона як донааш баромаду, ана ҳаминаш 3 донааш инҷода пусида рафт. парники нам буд, пусид ва ман дар замин
یک تا کارتوشک خودروی دیدم و با بیل گرفته اینجا شینوندم. حالی اینجا با دو کارتوشک دیگه با میشنونم کنی چی خیلی میشد. از همون شینوندگی های پیشنگی که ما تجربه کردیم یک تاش برآمد خیلی میبینیم چی خیلی میشود. در اینجا هم اپلسین و ماندارین و لیمون نیست. ماندارین و گریپ فروت و پانتی روزا من قلمچه کردم و همش گرفته است. خدا خواهد اینا کلان میشوند. من همه اینا رو گرفته دسترسی خودش مندون میکنیم و همین تمام. رحمت.